салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз барои шумо як хушхабари муҳим дорам. Барои ҳамин хоҳиш мекунам ки наворо то ба охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, ғайр аз он ки мо консултатсия метаҳем барои шахсоне ки мушкили оилавӣ доранд ё ин ки мушкили шахсӣ доранд, ва мо консултатсия метаҳем барои шахсоне ки дар бизнесашон мушкилӣ доранд. Ва ғайр аз ин мо бизнес мекунем дар ширкати Файберлик ва одаморо ба командаи худамон даъват менамоем. Мо курс дорем, пешниҳод мекунем барои шахсиятое ки мехоҳанд бизнеси худашонро аз нол шурӯъ кунанд ва аз давлати Хитой бор заказ кардана омӯзанд. Ғайр аз ҳамаи ин пешниҳодое ки мо дорем, боз як пешниҳоди дигар дорем ки мо ба шумо кӯмак карда метавонем то ки шумо аз давлати Турсия чӣ намуд боре ки барои шумо писанд аст фармоиш дода тавонед ва ана ҳамон чизое ки шумо интихоб мекунед, мо барои шумо ҳамаша равон мекунем. Мо ҳаққи хизматрасонӣ дорем. То $300 заказ кардед, 15% ҳаққи хизматрасонӣ дорем. Аз $300 боло заказ кардед, 10% ҳаққи хизматрасонӣ дорем. Одами боваринок аст, ҳамон шахсияте ки дар Турсия аст, барои ман як хеши наздик аст ва бо боварии комил шумо метавонед ки чизе ки барои шумо дар кор аст заказ кунед. Тамоми намуди молу маҳсулота шумо метавонед ки аз давлати Турсия заказ кунед. Оиди ин масъала ман як бор видео карда будам. Рости гап барои ман бисёре аз одамо менависанд, просто ҳамин хел ради интерес ки пурсанд ҳамин хел. Хоҳиш мекунам идоф рақамҳоро мемонам ман, танҳо ҳамон одамое нависанд ки ва ё дар ҳақиқат мехоҳанд ки ҳамин бизнеси худашонро шурӯъ кунанду аз Турсия бор заказ кардан омӯзанд ва дар дасташон буҷет доранд, яъне доранд ҳамон маблағе ки мехоҳанд заказ кунанд. Барое ки ин хел шумо пурсон мешавед, ҳам вақти худатонро мегиред, ҳам вақти моро, дар охир ягон чи результат наметиҳед, яъне бор заказ намекунед. Инам ба манфиати мо нест, барое ки мо ба шумо вақт сарф мекунем, ин натиҷа намегирем. Барои ҳамин дӯстони азиз, кадом одамоне ки серьёзниянд ва мехоҳанд ки бизнесшонро шурӯъ кунанд ва пешравӣ калон кунанд, марҳамат рақамҳоро мебинед. Шумо метавонед ки дар WhatsApp нависед, мо ба шумо ҳамкория сар мекунем. Ногуфта намонад ки тамоми намуди молу маҳсулотҳо аз ҷумла либосҳои мардона, он либосҳое ки айни ҳол шумо дар экран дида истодаед, либосҳои занона, либосҳои кӯдакона ва дигар чизое ки шумода писанд асту мехоҳед ки ҳамон чиза шумо худатон фармоиш диҳед, новобастагӣ чи аст, ҳамаи чизои мехостагии шуморо мо дарёфт карда барои шумо равон мекунем. Муҳим ҳамин ҷиддӣ бошед, 7-8 кӯдакбозӣ накунед, ҳамин сразу айпаи кор шавед. Ба ҳаматон муваффақият, бурдборӣ, баракати кор. Кадоме ки дар ҳақиқат мехоҳад бизнес кардан ва аз давлати Турсия бор заказ кардан, марҳамат нависед, бо шумо ҳамкорӣ мекунем. Худованд нигаҳбонатон бошад.